Ирода гуфт, ира ма болотар медонем. Зеро як бори оби чашмаи тарси худо рехтагира пайғамбар мегӯяд 100 сола оташи дӯзаха хомӯш мекунад. Як фақат паҳлӯҳои хеле бигем далелҳо ҳуҷҷатҳо кардан ҳазорҳо ҳаст. вале ҷиҳатҳои дунявиштам бародарои азиз бинен моҳо бисёри вақт азбаски ай мактаби қуръон ки дурем моҳонем бисёри корҳода ҳамеша такя ба махлуқ мекунем. вале худои меҳрубон мегӯяд ва ман яттақилло яҷъал лаҳу мин амриҳи юсро. агар тарси мана дар қалбат ҷо кунӣ, ҷиддия ма битарс, яҷъал лаҳу мин амри юсро. ягон коре намемонад ки барои тумо оро сабук накунад. ҳамаи корото сабук мекунад. ва юкаффир анҳу сайиати ва юъзим лаҳу аҷро. агар тарси мара дар қалбат ҷо кунӣ, сураи талоқда мегӯяд аҷрҳо бисёр аҷрҳои бузург дорӣ ва гуноҳот ҳамашон бахшида мешавад. халас бародаро, суҳбата ман хотири вақт кам буданаш дароз кашиданӣ нестум. ду чиз моро ҷаннат мебарад: ахлоқи некӯ ва тарси худо. агар тарси худо бошад, худи ахлоқ бародари азиз дар дунбии часпидагие. одаме ки худо натарса ахлоқ надорад. ин хеле номумкине ки одами худоро нашносад, худоро натарсаву бо ахлоқи хуб дошта бошад. ва ҳазрат пурсиданд чӣ чиз аксари аҳли ҷаҳаннам ай чӣ чиз? гуфтанд алфаму валфарҷ. яке забон, яке зино. аксари аҳли дӯзаха ҳамин ду чиз ба тарафи дӯзах буд. яке забоношон. бин ҳазрат гуфтанд ҳазрат ҳамин забонам мақсад моро дӯзах мебарад. баъд мегӯяд пайғамбармон як рӯзҳо ҷабачо мегӯяд ку связка слов мегӯяд чӣ мегӯям тари як чиз астае. арабодам ҳамин хел ҳаст. як мегӯяд сакилатка уммук, модарат дар аъзод бишина. хеле як дуоя ки тари ҷиддӣ несту, ҳамин рафти як гапда мегӯяд. баъд гуфт сакилатка уммук, модарат дар аъзод бишина. инсона ҳар чӣ иззат метаҳад ё хор мекунад, забоншай гуфт. ва ман дар ҳаққи умматмам ай ҳисоби ҳамин забон мешинасам. яъне забон бародаро ва дасти ба зино задан. гуфт ин ду чиз аксари мардумро ҷаҳаннам мебарад. худо кунад бародарои азиз ки мо шуморо тавфиқе диҳад ки моҳо ҳам дар қалбҳомо тарси худо дошта бошем ва ҳамчунон ахлоқи некӯ дошта бошем ва ҳар замон худованда ҳозиру нозир бидонем ва ҳар як кореро ки аллоҳи меҳрубон барои мо анҷом додаша насиб мегардонем. худоё андеша кардани онам ки оё ба шариати мо мувофиқ аст ё мувофиқ нест. худоё ин тавфиқшам барои мо насиб бигардон. худоё аз ин аксари аҳли ҷаҳаннам ки аз ин роҳи забону роҳи зино ҳаст, худо ҳамаи мо бандагонта нигаҳбон бошед. дар ин хонадон бозам аллоҳи меҳрубон файзу баракота нозилу оқибати кори ҳамамона худои меҳрубон ба хайр гардонад.